бо иштиҳо. Шом ба хайр ба кулли тамошобинон. Ин аст барномаи бо иштиҳо. Чун ҳар вақта бо шумо Борис Усмонов, вале вақти мо ҳамон аст. Соати расу 19. имрӯз меҳмонои мо ду шахсияти шинохта, ки ҳам дар ҷодаи моделӣ ва ҳам дар ҷодаи ҳунармандӣ, яъне актёрӣ машҳур ҳастанд. Яке аз онҳо ном доранд Сулаймон Сафаров ва ҳамзамон Нодира Сафарова. Ман шуморо хушомадед мегӯям. мо рости гап бисёр интизор будем, ки шумо меҳмони мо шавед ва фикр мекунам имрӯз ин фурсат барои мо муҳайё гашт ва имрӯз мо вохӯрдем дар ягон студияи бошавад, не дар ошхона. Дар ошхона. Ма мехостам сараввал саломи худро ба кулли тамошобинони мо расонед. خب ما سلام خود رو با کلی تماشاگران میرسانیم و امروز ما با همراهی همسرم و با همراهی مبارز حرکت میکنیم که به شما یک چیزی خوب پیشنهاد کنیم. یعنی که ما دو سه اوقات فیلم داریم، یعنی یکمش خچاپوری па Джарский. Джарский, беҳтарин хачапури па-джарский ва стейк аз моҳӣ. Стейк аз моҳӣ. Беҳтарин. Аллакай шавқовар шуда истодааст. Аллакай шавқовар шуда истодааст. Ман барои ҳар ду шумо муроҷиат мекунам ва мегӯям ки имрӯз ҳаракат кунед ва фикр кунед, то якам рӯза тасаввурам кунед ки шумо дар хонаи худатон ҳастед. Дар хона чӣ хеле ки одатан хӯрок мепазед, ман умед барам меёдам ки шумо хӯрок мепазед дар хона. Баъзе дар як сол як баротиба мо хӯрок мепазем. рӯз соли нав шӯхӣ мо бисёр хӯрок мепазем ва ман худам ки гурман мегӯянд, гурман ҳастам, бисёр хӯрокҳои бамазаро дӯст медорам ва Нодирахон бисёр ошҳои бомаза мепазад. Ошпалав. Картошка бирён. Тухм бирён. Ва дигар овқатҳои фирмӣ. Қаҳва тайёр мекунам баъзан вақта, қаҳваи болаза. Шашлик мекунам. Хуш. Ман шуморо бори дигар расман хушомадед мегӯям ва мегуфтед ки барои омода кардани хачапури чӣ гуфтед хачапури? Хачапури по-джарски. По-джарски? По-аджарски. Хуш, беҳтарин. Ва ҳамзамон стейк аз моҳӣ. Барои мо чӣ гуна лавозимотҳо имрӯз лозим мешаванд? Хамир, панир, орд, қаймоқ, болгарский. Бале, қалампури булғорӣ мегӯянд онро бо забони тоҷикӣ. Маргарин. Лозим. Помидор, тухм, брокколи, баъд зелен. Баъд сабза. Ва ҳамзамон равған, бале? Баъд моҳӣ. Баъд моҳӣ лозим аст. Беҳтарин. имрӯз маҳсулотҳои мо зиёд ҳастанд. Аз чӣ оғоз мекунем? Саволи мубрам. Нодира оғоз мекунад аз хачапури, ман бошам стейк мепазам. Шумо стейк мепазам? Ман стейк мепазам, Нодира хачапури. Хачапури ба ҷои нон баҷои нони мо хачапури мешавад. Беҳтарин. Оғоз кунед интизор кунед. Хай сар дадем. Интизор ҳастам. Рафтем бошад. Яъне ки сараввал моҳӣ бояд дар яхдон истода ба фикрам муддати муайян. Дар яхдон меистад, баъд мо онро гирифта хуш яхашро об мекунем. Барои шумо яхашро об мекунем. Яхашро ки об кардем, баъдан метавонем ки гирем, метавонем шурӯъ кунем. Беҳтарин. То ҷое ки ман медонам, вохӯрии шумо, вохӯрии аввалини шумо ин ҳам бошад дар анамон раванди наворбардорӣ ба амал омадааст, бале дар раванди корӣ. Бале. Чӣ гуна буд вохӯрии аввалини шумо? аввалин вохӯрии мо дар забти реклама буд. Дар он ҷо ман аввалин бор Нодираро дидам, гуфти гапҳо ишқ аз нигоҳи аввал. Ва инам инчунин. Шумо тавсиф мекунед суханҳои Сулаймонро? Бале. Хон чӣ гуна шинос шуд баъзан? Масалан ё ягон нафар шумо гуфтанд ки ин нафар Сулаймон, ин нафар Нодира. Ба ман аввалин бор акси Нодираро нишон додам. Гуфтанд ки бо ҳамроҳи ҳамин духтар дар нақш бозӣ мекунед. Ва хайр расмашо дидам, гуфтам ки ягон дили нияти бад набуд. Духтари хушрӯ, чашмош хушрӯ, ошаш хушрӯ, худашам хушрӯ. Вақте ки дидам ошиқ шудам. Инам методи напурсӣ. Яке пурсидам бо як бор пурс кан чӣ мегӯяд? Барои шумо чӣ гуна буд? Ин як версия ин ки тавсири махсус аз Сулаймон буд. Версияи шумо чӣ гуна? Барои ман ҳам шиносои аввалин чӣ гуна буд? Сурати Сулаймонро дида гуфтем чӣ хел бачаи хушрӯ, чашмош хушрӯ. баръакс ман намедонистам ки Сулаймон бозӣ мекунад ҳамин ролят. Ту намедонистӣ? Ман ба гуфтам ки
ман роля танҳо бозӣ мекунам. Танҳо бозӣ кардӣ Танҳо нақшро? бозӣ мекунам нақшро. Баъдан вақте ки Баъдан омадӣ? вақте ки омадам, Иро фиреб дар кардам. он ҷо фаҳмидам, ки дар нақш Сулаймон бозӣ мекунам. Да, нақш бозӣ кунад. Ба ҳайси шавҳари шумо буд, бале дар ин реклама бозӣ Нақши мекардед? оиларо бозӣ мекардам. Нақши оиларо бозӣ мекардед. Ҳамин тавр гӯё ки оғоз шуд, баъдан SMS, а? Не, аввал дидем, Хуб, маъқул кардем. маъқул кардем. ман ҳаракат кардам ки хандонам ягон шӯхи Худоро нишон дии. худамро нишон диҳам ки бачаи мисол шӯх аст. Ки бина бачаи, ҳа. зиқ намеши ба ҳамроҳи ба. хеле хандид шӯхиҳо ва гуфтам ҳаст ягон. Ягон чиз ҳаст. Ачта ҳаста? аз чашми духтар маълум Маълум. мешавад ки мисол ки ҳамон бача ягон шанс дорад ё надорад. Бале. Ту фикр кардӣ ки шанс ҳаст, ман фикр кардам шанс ҳаст, гуфтам ки фақат ба пеш. фақат ба пеш дигар ба қафо намезанем. баъдан сар шуд SMS, телефонашро надодум, ман ба воситаи Facebook навиштам ба Нодира, гуфтам хай бисёр рӯзи вазмин буд имрӯз, рӯзи қиин буд, ҳамин сар кардам, майда монда шудем. хулас ҳаракат кардам ки бо як бор дигар бохӯрам хатиш. Бо як бор дигар бохӯрӣ. навиштам ба воситаи Facebook навиштам, гуфтам Нодирахон ассалому алайкум, нағз шумо, Ман Сулаймон. ман Сулаймон шинохтед би мо якҷоя дар ҳамон нақш офаридем. салом алейкат, хеле духтари нағз, духтари хуб, хеле адаби хуб дорад, нағз муомила кардем. ман гуфтам ки як дусе савол дорам, як дусе бо пешниҳодо дорам, як бор мехоҳам вохӯрем, маслиҳат кунем. бо ҳамин фаҳм Нодирахона буровардам аз хонаш. Буровардам. Хулас ҳам хеле майда вохӯрдем. Баъдан ба хулоса медад ки шумо бояд як оила шавед ва зиндагии худро хушбахтона ба сар баред. Ба сар барем. Оғоз кунем. Оғоз кардед. муддати чанд сол аст ки бо ҳам ҳастед. ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар оилаи шумо пеш аз ҳама устуворӣ аст. вақте ки муҳаббат устувор аст, ман фикр мекунам ки он гоҳ оилаам хуб мешавад, хушбахтиам мешавад. чикор мекунем? мо моҳиро ду тақсим кардем. боз хушбӯйкунанда илова мекунем. хушбӯйкунанда намак ва хушбӯйкунанда. азбаски хушбӯйкунанда дар таркиби худ боз намак ҳам дорад, намака камтар мекунем. инра болош мерезем. хуш. Нодира барои мефаҳмоди ки ин хамир чӣ гуна омода шудааст? ба хамир чӣ ҳамроҳ карде? ин дрожжевой хамир аст. хуш. омода карданаш ҳама медонад. осон аст. хамира тунук карда, вақте ки мебиёд хамир тунук карда, анам шаклаш кулла шакл не камтар, дарозтар бояд бошад. бале. баъд аз он панирро гирифта аз тёрочка. бале. аз ин бояд мо гузаронда. ман кӯмак кунам чуфте. кӯмак кун. барои ман кор ёфт. лекин як ду се намуд хачапурӣ карда метавонад. ман омода кардам, ман метавонам аз қафои марамат. акнун савол пайдо мешавад. оиди масалан Нодира бори аввал гуфтӣ ки ту баъси
модел ё ин ки актриса ҳамчун ҳунарманд метавонӣ кор кунӣ чӣ гуна ин чиз ба фикрат омад ё ягон волидайнат падару модарат барои ту инро тавсия додан ё худат аз хурдӣ шавқ доштӣ ба ин чиз рости гап аз хурдӣ шавқ доштам аз хурдӣ бале ки аз кумири ту нафаре ки тамошо мекарди актриса ё ин ки ҳофиза ягон сароянда худам бинадам нафари хоксор аст ваймон худам зебо худам кумири худам як ба кумираша гуми ки ки як модели итолиёвӣ Моника Белучи хоб мо инро манироват кардем ба як тараф мемонем ба як тараф мемонем ва аз пайи сабзавот сулаймон чӣ гуна фаҳмидӣ ки ту бояд актёр шавӣ ва ҳамзамон модел бошӣ ман аз хурдӣ ҳавас доштам вақте ки мо хурд будем киноҳои бруслию терминатор ван дам ман мегуфтам брусли мактаба медонӣ чӣ қадar мегаштам фақат ҳамин фанати брусли будам аз хурдӣ машқ мекардам ҳамин баъд хулос вақте ба синни балоғат расидем ман ба падару модарам гуфтам ки ман ба Москва ба хондан меравам ба Москва ба хондан меравам ҳалакай чанд сола будӣ 16 сола будам 16 сола будӣ ба Москва меравам гуфтӣ ба Москва меравам гуфтам баъд аз ҳамин гапам баъдан туро дар хона як 6 рӯз маҳкам кардам 6 рӯз маҳкам кардам баъд 6 рӯз бояд 6 сол дигар маҳкам кардам дар хона 6 сол дигар маҳкам кардам хулас синни 23 солагӣ ба Москва рафтам ба Москва рафтам аввал ба ҳарбӣ рафтам ба хизмати аввал хизмат рутба чӣ ман сержанти калон тамом кардам ин аз ҳама баландтарин барои солдат буд ман дар хушунои сарҳадӣ хизмат кардагӣ ҳама рутбаи баланд ин сержанти калон буд хулас баъд аз хизмат рафтӣ ба Москва рафтам дигар ҳеҷ киро гӯш накардам рафтам ба сӯи орзуи худ рафтӣ ман то ҷое ки медонам дар якчанд филмҳои машҳури русӣ ту иштирок кардаӣ кадом филмҳо ҳастанд барои мо маълумот медодӣ каме аввал сар кардем аз групповка ба ман бисёр шавқовар буд чӣ тавр онҳо кино ба навор мегиранд хостам аз наздик шиносшам ман ҳам мехондам ҳам рафта дар групповкаҳо иштирок мекардам яъне ки ҳам иштирок мекардӣ ҳам то як андоза таҷрибаомӯзӣ мекардӣ ки чӣ гуна онҳо наворбардорӣ мекунанд то ки бинам ва тезтар ба ҳамун ҷое ки ба ман зарур ба ҳамун хула расам баъдан таҳсил мекардам ва таҷрибаомӯзӣ бо бисёр режиссёрҳои хуб шинос шудам бо бисёр инсонҳое ки ба ман кӯмак карданд дар он ҷо ва хулас сар шуд карьераи актёрӣ нахустин нақше ки бозӣ кардам ин дар филми дар телесериали учитель в законе ин мавсими панҷум ном дорад схватка дар он ҷо нақши исаро бохтам иса ин як шахсе буд ки миллаташ хато накунам грузин буд ва ӯ одами хуб набуд ту яъне ки нақши одамкушро боз кардам ин якумин филми ту буд ки дар он ҷо иштирок кардӣ ин якумин нақше ки ҳам нақшам бисёр буд ҳам суханои бисёр дошт ба ман бисёр кӯмаки зиёд шуд дар ин чиза мисол меравӣ ба филм мисли актёр равӣ агар муносибат съёмочная группа яъне ки гурӯҳи наворбардорон зиёда аз 40-50 нафар дар як филм кор мекунанд зиёда аз 40-50 нафар зиёда аз 40-50 нафар ба актёр як ассистент алоҳида ҷои алоҳида хӯроки гарм вақту соаташ ҳам хеле нигоҳ мекунанд ки истироҳат мекунӣ гӯё ки дигар ба ягон ҷо наравӣ ва фақат фикр мекунӣ ки чӣ хел дар нақши худ даромадан дар кор чӣ хел бохтан дар кор фикри зиёдӣ намекунӣ яъне ки бисёр дар сатҳи олӣ аст ҳамаш боз кадом филмҳо буданд боз сериалҳо бисёр буданд сериалҳои аз канали панҷум 5 канал дар Москав сериали след дар он ҷо нақши киро бозӣ кардӣ дар он ҷо ҳамаҷо нақши одамкуш дар он ҷо нақши ботаник студенте ки мо мисол як гурӯҳ студентҳо будем мисли мутахассисое ки дар ҷои радиоактивни чизҳо мисол озираи заҳролуд буд мо рафтем озираро тадқиқот гузарондем ва хулас отравит шудам яъне аз обе ки дар он ҷо аст туро хӯрдӣ ва ба саломатият ман ягона шахсе ки дар он дарё обозӣ кард ту будӣ ман будам аз ин сабаб пушаймон шуда касал шуда дар ин ҷо нақшаман ба охир расид
мо равғанро худ ҳозир ки гарм шуд. равған ин тухм аст. Тухм барои Нодирахон барои хачапури дар ход. Хачапури ин маргарин буд, бале? Маргарин. Ман барои тамошобинон муроҷиат мекунам, мегӯям ки мо маргаринро гарм кардем муддати муайян барои хачапури мо. Баъд аз он ки гарм шуд, мо истакак рехтем онро ба даруни финҷон. Хулас нақшҳои кам буд. Нақшҳо кам аз бас ки ман студент будам, ман мехондам, ба ман нақши калон намедоданд. Ин як таҷриба будамаш. Нақшҳои хурд зиёд буданд. Ҳамин як таҷриба шуд ки ман хулас ба Тоҷикистон омада, Академияи санъати актерӣ кушода ба онҷо мутахассисони ба монанди Қурбон Собир, Моҳпайкар Ёроваро ҳамаро ҷамъ кардем ва Академияи санъати актерӣ кушодем. Муаллима Нодира Сафароваро чӣ? Муаллима Нодира Сафарова ҳамамун вақтҳо мо бо Нодирахон шинос шудем. Шинос шудем. Ба тамошобинон муроҷиат кардам, мегӯем ки яъне стейки мо, моҳии мо мариноват шуд муддати 10 дақиқа ва мегузарем ба пухтани он. Равған, каме равған. Бале, ба тоба. Бале. Анамин тавр. Хуш. Айни замон ман то ҷое ки медонам ту анамин Академияи Ферзро барои он шуди ки ҷавононе ки дар Тоҷикистон ҳастанд барои рушди нафарони боистеъдод мусоидат кунад. Бале. Ман хостам ки ҳамин азобҳое ки ту кашидӣ худам кашидам. Ба Москав наравем, дар ҳамин ҷо омӯзем. Акнун мегузарем ба марҳилаи бирён кардан. Дуруст. Рафтем. Бале, беҳтарин. Нодира, ман то ҷое ки медонам ту яке аз духтароне аст ки зеботарин ба ҳисоб меравӣ ва ҳамчун дар соҳаи моделӣ дар Тоҷикистон рақами як гӯям хато намекунем. Ин суханои таърифие ки буд. Барҳол ин чиз рост аст. Ман фикр мекунам аз ту бисёре вақт савол метиҳанд духтараконе ки нав модел шуда истоданд ки чӣ гуна ин касбро интихоб кунем. Ба фикри ту чӣ гуна сифатҳо лозим ҳастанд барои модел шудан? аз лиҳози касбӣ. Ҳусн якум ҳусн бояд зебо боша. Қаду баст. Яъне қомат бояд дарозиаш чанд қадар бошад? 170. ҳадди аққал бояд 170 бошад. 170 сантиметр. Баъдан яъне ҳусн, қаду қомат ва боварӣ ба худ дошта бошад. Яъне ки хоҳиш дошта бошад, онро амалӣ карда мешавад. Ман мебинам аллакай дар бисёр наворҳои рекламавӣ ҳастӣ, лавҳаҳои рекламавӣ ҳастӣ дар кӯчаҳо масалан аксоят мондааст аз ширкатҳои гуногун. Умуман саволи дигар пайдо мешавад вақте ки Сулаймон ҳатто ба автомати пулгузаронӣ меравӣ, дар он ҷо ҳам Нодира ҳаст. Гӯё ки доимо туро ҷустуҷӯ дораду доимо мегӯяд ки Сулаймон хонаро дер накунӣ. Дар ҳама ҷо ҳаст. Ту ба ин чиз чӣ гуна нигоҳ мекунӣ Сулаймон вақте ки ҳамсари ту дар ҳама ҷо ҳаст қариб ки? Бовар мекунӣ Борис. Як бор аз ин чиз гузаштан дар куд. Хоб мекунам. Хоб мебинам Нодира. Хуш. Мехезам пешам ба Нодира. Ба поён нефрои Нодира. Дар кӯча Нодира, дар нақлиёт Нодира. Ҳамаи ҷо Нодира. Аз ин хушбахтӣ дигар нест. Сояи ман Нодира. Сояи ту Нодира. Нодира ин рӯзҳо масалан дар кӯчаҳо ҳастан бисёр нафар мегӯянд ки ана ин Нодира ман шуморо дар куҷое дидам, мехоҳам аксбардорӣ кунам бо шумо. Рости гап, ман худам кам мебарам ба кӯча. Кам мебаред ба кӯча? Беҳад. Бале. Мумкин ки ҳам хел ҳолатҳоям шудагӣ, мумкин ман ба ин чиз аҳамият надодед. Фаҳмо. Имрӯзҳо ман фикр мекунам бисёри нафарон дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, дар Инстаграм, дар Фейсбук барои шумо духтаракон бисёр савол метиҳанд. Саволи аз ҳама зиёде ки барои шумо саволи кадом савол аст? Бисёр савол метиҳанд масалан шумо чӣ мехӯред ва шумо чанд кило ҳастед? Чанд кило ҳастед? 48 килограмм. Сири зебоӣ дар чист? Сири зебоӣ ирсӣ аст ин чиз. Ба фикри шумо? Ба фикри ман. Яъне ки шумо ягон диетаи махсус парҳез намекунед. Ин тар чизҳо нест. Чизе ки хурдед мекунед. Парҳез намекунам. мо бирён кардем бояд ду тараф
як 2 дақиқа бояд сурх шавад ду тарафаш. камтар сурхча Камтар, мешавад, зиёд мешавад. Зиёди баъд дар кор нест. Як 2 дақиқа як палуя шуд, 2 дақиқа дигар палуи онро бояд бирён кунем ва баъдан инро ба тафдон меандозем. Ба тафдон меандозем. Фаҳмо. Хачапури мо ҳам омода шуда истодааст. Бори дигар барои мо мефаҳмонед. Мо дидам ки бисёр инҷо панирро илова кардем. бале аввал тунук кардем, панирро тақсим кардем, бо камтар дига низ мондем дар болояш боз мемонем ва панирро. вақте ки мепечонем аз ду тараф мобайнаш боҷо мемонад, мондагӣ панирро болош ба ҳамроҳ мекунем. Беҳтарин. Аллакай омода шуд. Сулаймон, шикеле ки мо дидем, аллакай моҳии мо Бирён шуд. бирён шуд. Аҳа. Акнун моҳиро гирифта ба тафдон мемонем. Моҳиро гирифта ба тафдон мемонем. Бале. Вале дар тафдон муддати чанд дақиқа бояд моҳиро? Муддати 5 дақиқа. муддати 5 дақиқа бояд дар тафдон нигоҳ дошта шавад. Ба болояш тухм мондан лозим ба аст. болош ҳатман тухм мондан лозим барои аст. зебо барои шудан зебогӣ ҳам ҳамин мазза ҳам метиҳад бошна. мазза ҳамон беш, а? бисёртар барои ороишаш. Анаминтар. Ман Сулаймонро дидам гӯё ки 120 соли ҳаёти ту дар дохили янамин ошхона гузашта бошад. Хай ҳаминтавра. Ҳаминтавр. Тамошобинони азизи мо маълум шуда истодааст ки дар хона ки шеф аст. Дар хона шеф Сулаймон. Шеф-повар. Шеф-повар Сулаймон, бале. Хоб, Ворид рафтем. мекунем. Ҳаминтавр. Ворид мекунем. Акнун чанд дақиқа? 5 дақиқа. 5 дақиқа интизор мешавем ва омода мешавад. Бояд омода шавад. Бояд омода шавад. Умед баро мебандем ки омода мешавад. Сулаймон, нақшое ки ту аз ҳама зиёд онҳоро дӯст медорӣ. Ҳаст чунин нақш? Дар кадом филми, мисалан дар филмҳои тоҷикӣ ҳам иштирок карди аллакай? Бале. Дар кадом филм ё ин ки дар кадом фотосессия барои ту аз ҳама фикр мекунӣ ки ин кори касбитарини ту аст, соҳибкасбона ин касбро иҷро намудӣ ва ин чизи дӯстдоштаи ту аст? Кадом филм ё ин ки кадом фотосессия? аз бисёртар ман нақши ҳамон нақшро хуб бозӣ мекунам ки нақши одами ғамгинро. Одами ғамгинро. Одами ғамгин. Нодира нақши ғамгинро дӯст медорад ё ин ки хушҳол, яъне ки позитивнок? Позитивнокро беҳтарин. Нодира барои мо фаҳмонед ки мо худи ҳозир худи ҳозир дар равған ҳамроҳ намудед, баъдан бошад барои анамин хачапури мо бо тухм онро ороиш дода истодаем. Беҳтарин. Ва ба фикрам омода аст барои аллакай ба тафдон ворид ба кардан? тафдон омода кардем. Омода аст. Беҳтарин. Нодира, фотосессия аз ҳама беҳтарини ту кадом фотосессия буд? фотосессияи беҳтарини ман дар шаҳри Панҷакен. Дар шаҳри Панҷакен. бо ҳамроҳи Наргиз Абдулназарова, аксбардори беҳтарини Тоҷикистон. бо ҳамроҳи Мукас Панҷакен рафта будем. Панҷакен рафте? бовар кунед он ҷо ҳамчунин зебо аст, ҳамчунин табиати зебо дорад, ба ман беҳад писанд. Кадом либосро ба бар карда будед дар он фотосессия? дар он фотосессия либоси миллии тарихии тоҷикиро ба бар намуда будем ва фикр мекунед ки ин аз ҳама фотосессия беҳтарини шумо? фотосессия беҳтарини мо.
حالا که آماده شد ما باید وارد کنیم با با تفدون. بله. خوش من کمک میکنم. من نباشد قلمفوری بلغاری رو مایده کرده از پای کار میکنیم. خوش. قلمفوری بلغاری رو برای چی خودیازی ریزه کرده است؟ قلمفوری بلغاری برای در روغن این رو بیریان میکنیم و بعدا قایمق بعدا قایمق رو همراه میکنیم. همراه میکنیم برای مزه. خوش ما قلمفوری بلغاری رو ریزه میکنیم. خاچاپوری ما الان در داخل تفدون است و باید مدتی 5 دقیقه در داخل تفدون باشد. ما خودیازی قلمفور رو بیریان میکنیم ریزه و بیریان از بلوش بروکلی همراه میکنیم. بله بعد از بروکلی کمتر приправа. خوش مرحمت. بعد از اون приправа یکی خوشبوی کننده و بعد قایمق همراه میکنیم. بله بهترین تو در وقت خودگیت با چیکار بول مشغول نشوی، یعنی هر دو یکتون گیم هم خاطر نمیکنید. بله در وقت خودگی پلی‌استیشن باز میکنم. ما همراه دوستامون جمع میشیم فوتبال باز میکنیم. البته در یک هفته 2 مرتبه فوتبال باز میکنیم. در یک هفته 2 مرتبه فوتبال باز. یعنی فوتبال حقیقی در پلی‌استیشن نه، حقیقیش هم باز میکنیم، پلی‌استیشن هم باز میکنیم. گیتار بدوزم. بله و این یکی از سببی که نودیره به من با تستر نزدیک شد. عاشق شد. بله. نودیره چیکار میکنه در وقت خودگی؟ این کس گیتار زنن من آوازخوانی میکنم. دیگرش ما رقص کنید. ایناش هم هست. ترانه دوست داشتت کدام است؟ ترانه‌های کهنه از مبارک شو، از الک فیزوف، караматло شادروان караматло. خاچاپوری ما دیدیم که یک طرفش سرخ شد. برای طرف دیگرش رو دیگرش رو موندیم که این طرفش هم سرخ شد. بهترین چند مدتی دیگر باید با 5 دقیقه باز 5 دقیقه دیگر انتظار میشیم تا آن وقت منم طرفهای بهترین جیرگتال سلیمان سفر رو کرده است. بهترین از منم قریب که از تیار میشه. از شما هم قریب تیار میشه. باید ما انتظار میشویم. نودیره این سوال مخصوصا تعلق دارد به تو. هستند مدل‌های نوکور، مدل‌هایی که نو در پاداشش اشتراک میکنند. با فکر تو خطاگی اساسی آنها در چی دیده میشود؟ بیش از اون خطاگی آنها در آن دیده میشود که آنها در نزد کامera خودشون آزاد حس نمیکنند. در نزد کامera خودشون رو گم میکنند. ترس دارن، وهم زر میکنند، شرم دارن. ورژن سلیفکی. این یکی از عامل‌های اساسی میباشد که برای موفق برآمدن فوتوسسیا برای مدل‌های نوکور این چیزها مانع میشوند، یعنی که سبب میشوند مشکلی میگردند. ما خود حاضر آنها رو بیریان کردیم بروکلی و همزمان قلمفوری بلغاری رو اکنون همراه میکنیم قایمق رو یک دقیقه دیگر در اونجا خاچاپوری سوخت. خواهش میکنم اجازت دید. من نانی سوختگی خودم رو دوست نمیدارم. خاچاپوری تیار شد. خاچاپوری رو ما گرفتیم از تفدون. اکنون باز با مارگارین و باز با مارگارین نمونیم برای اینکه باز هم زیباتر شود. جلو دهد. قایمق میریزیم. قایمق رو میریزیم. همینطور. بهترین. من بدونی تصور میکنم که تو یکم واقعا هم وقتی زیاد شد در اون جا هم چه آشپز کار کرده بودی. برادر اکتور. نه. خوب. ورزین کفایه نیست کمتر دیگر همراه کردن در کار قایمق. خوش. کن یک دستی مبارک خودت زن برادر.
ҳамроҳ кардем. Сулаймон Нодира дар оилаи Сафарово мешавад ҳолатҳое ки як ҳолатҳои мухолифатнок мегӯем, ҳолатҳое ки масалан дегу табақу пиёлаву ҳар чиз чаппа шуданаш мумкин аст. Чунин ҳолатҳо дар ҳар як оила ҳаст. Дар оилаи шумо ҷанг ҳаст. ҷанг бисёр кам, бисёр кам бейнам намешавад. Дар як ҳафта 6 маротиба. Дар як ҳафта 26 маротиба. Бисёр кам. Ки якум шуда дар ва мавриде ки масалан аз якдигартон қар мекунед, ки якуми шуда масалан бахшиш мепурсад ё ин ки гамзаниро оғоз мекунад. Баъзе ки одам қар мекунад, гап намезанад ки аз якдигараш. Бахшиш аввал Нодира мепурсад. Бахшиш аввал Нодира. Доим росташо гуфтаи судаи. Қариб. Баъд Сулаймон Нодира ҷон маро бубахш. Ман хай дигар намекунам. Ман баъд аз оне ки хӯрокҳоро хӯрдам, дигар дегу табақро худам мешӯяд. Яъне ки мешавад ҳолатҳои ҷанг дар оилаи шумо Сулаймон. Албатта мешавад. Якум шуда ҳатман Нодира бахшиш мепурсад. Барои ки чӣ ки бошад набошад, моделам бошад набошад ки касе ки бошад набошад фарқ надорад хона. Зани ман аст. Не шӯхию рост дигар дар вақти ҷанҷол мо мебинем ки аз ҳар як мо фикр мекунем чӣ шуд, чӣ сабаб шуд, айби ки шудааст. Якум шуда масалан вақте ки Нодира ба хона биёяд ки ту рубучӣ накардӣ хонадо. Барои чӣ рубучӣ накардӣ Сулаймон? баъдан муайян бояд гӯяд ки кадом хонаро ки бояд тоза кунад. баъдан мешинед дар варақ менависед. Якум хат. Нодира духтари ҷанҷолӣ нест. Фақат мезанад, тамом. Рост мезанад. Ягон дане зарба. Чашм хат нигоҳ мекунад, тамом. Маълум ки хафа шуд. Ҳеҷ чӣ намегӯяд. Духтари дарунӣ, ҳамаи чиз дар даруни худ. Дар дарунаш мегирад, а? медони нафаре ки ҳама чизро дар дарунаш мегирад, як рӯз не як рӯз баъдан мекафад. ҳамон рӯзи кафиданиш ҷанҷол мешавад, бо аз хона мебарояд истакак меравӣ ё чӣ кор мекунӣ? Не, худаш мебарояд. бояд инам сурх шавад, сахт сурх шавад бояд. Не, сахти бад не. Ба фикри ман ҳозир мо маззашро чашидем, маззаш хуб, помидорро ҳамроҳ мекунем. Помидорро бозам мекунем. Ман фикр мекунам ки охирон лаҳзаи дигараш. Охирон лаҳза. Бо тухм камтар сурухӣ мекунем. Ва фақат тухме ки аллакаш тухме аввал кафондам сафедиашро ҷудо кардам аз зардияш. Фақат зардияш мемонад, зардияшро дар мобайнаш ороиш медем. беинҷояқтам нигоҳ куни якбор. Якум бор ки хушрӯ шуд хачапур. Якум бор. Сулаймон Нодира, ман фикр мекунам ҳар як нафар як хоҳиш дорад, дар дияш мехоҳад ки масалан супермен бошад. бале агар шумо чунин супер восита медоштед, масалан ҳар гуна коро ки назан Человек-паук бо анамон торҳои худ ба боло мебардорад, ту чӣ гуна мехости ки ягон анамон воситаи суперӣ дошта бошӣ? Масалан супер восита, масалан чӣ гуна лаёқат, чӣ гуна қобилият бояд дошта? Фикри супер қобилият, духтаронро фаҳмидан. Фикри духтаронро фаҳмидан. Чӣ фикр карда истодааст? Фақат духтаронро? Зиндагӣ, бебандагӣ, шармандагӣ бародар. Нодира? Фикри одамонро хондан. Фикри одамонро хондан. баъдан фикрашонро хонед, мегӯям зиндагӣ на он қадарам шавқовар мешавад. Баръакс. Фикри одамонро хондан. Ва оиди дӯстӣ ва дӯстон чӣ фикр доред? Дӯстон бошад ки гирад дасти дӯст дар парешонҳолию, дар бепулӣ, хулас тамошобинон, бародарон, ҳамин як хел дӯст ҳаст ки занг мезани, мегӯяд корот фуромад, занг мезани. Охир худи дӯстӣ барои чие ки ҳамин дӯст бояд дасти дӯста дар вақти қинӣ шавад ки ба занг мезани, дӯст ба занг мезани. Дӯст ки бошад мегӯяд чӣ ба занг зади? Хай дохи бародар дӯстӣ барои ки дар рӯзи пастӣ ту дастгирӣ кунӣ. Дар ҳамон вақт дӯст намефаҳмӣ. Барои ҳамин дӯстон бошад ки гирад пул даркор шуд ба дӯстонат занг мезани. Дӯстони ҷонӣ дорӣ? Дӯстони ҷонӣ албатта ҳастанд, албатта ҳастанд. Бисёранд. Дӯсти ҷонӣ вақте ки бисёр шуд, онҳо нивашон дӯсти нонӣ мешаванд, дӯсти забонӣ. Забонишам бисёр. Мо чӣ дугонаҳо чӣ? Бале, бисёранд ҳастмо. На он қадар. Муборизҷон, хуш. навбати он раст ки моҳиро ҳамроҳ кунем. Онро омехта мекунем худи ҳозир? Бале. Омехта мекунем. Бале. Ҳамин тавр омехта мекунем. муроҷиат мекунам ба тамошобинон, мегӯям ки
мо хачапуриро хайри замон боз ба тавдон мондем бояд камтар дигар истад мо тавдонро ба гармӣ намондем он гармие ки алкай дар дохилаш дошт бо ҳамон камтар дигар гарм мешавад ва баъдан мо онро мегирем. бале алоби ина камтар пасттар кардан дар кор алобашро бале ба фикри ман ба мазза шудади. мо ҳам умед бар ин мебандем ки болаззат шудааст. имрӯзҳо бо чӣ кору борҳо машғул ҳастед? имрӯзҳо бародари азиз ба ғайр аз он ки бо актёрӣ машғулем тиҷорат мекунем ҳоло ҳамроҳ як ресторан кушодем ҳамроҳ тарабхона тарабхона ҳамроҳи нодира кушодед. ин тарабхона оилавӣ аст тарабхонаи оилавӣ ту яъне ки пешхизмат ҳастӣ директори тарабхона бо ҳамин корҳои бизнес машғул ҳастем ҳозира ҳам бизнес ҳам карьераи худамонро пеш мебарем актёрӣ ва ҳамзамон модели барое ки ба як актёрӣ ба фикри ман ин чизо гуфтан ин чиз баҳс надорад ва гуфтанам лозим нест худат хуб медонӣ умуман оити хобби ҳарф мезанем хобби ту чист хобби ман ин футбол хобби асосӣ PlayStation нодира нагуфт хоббиаш аслан нодира ин киноя дӯст медорад ва кинои тарихи чизе ки ман дӯст медорам ин ушасро дӯст медорӣ нодира филмҳои тарихи ки тамошоги дӯст медорад маҷбуред ба якдигар ки баъд бисёри қисматҳои мо монанд ҳастанд масалан бисёри чизе ки ман дӯст медорам нодирам дӯст медорад масалан як мисол биёр барои ман карточка бирём як 2 дақиқаи дигар мо ба ин паҳлӯи дигараш мегардонем як 2 дақиқаи дигар бояд ки бирён шавад баъдан сае ки мо тайёр мешавад марҳилаи деринтизори мо фаро расид бале хачапуриро стейки шумо дар хачапури тайёр нодира бале беҳтарин ба мазза воқеанам бо мазза як 2-3 намуд хачапури метавонад хай имрӯз як намудаш беҳтарин манам тайёр стейки туям гӯ ки як 4-5 намуд стейкро як 5-6 намуд стейкро метавонам имрӯз фақат инашро барномаи дигар ба дигар ман дар охир месанҷам мечашам мехӯрам ва баъдан барои тамошобинам мегӯям ки воқеан ҳамин чиз бо иштиҳо аст бо лаззат аст ё не шумо сокини шаҳри душанбе ҳастед яке аз нафароне ки дар ҳаёти фарҳангии шаҳр як саҳми худро доред амман мегуфтӣ ки сокини шаҳри душанбе будан чӣ гуна аст сараввал медонам ки ин ифтихор аст ва баъдан вақте ки ба ягон ҷо сафар мекунем ба ягон давлат ба фикри ман инро ҳар як тамошобин ҳис кардааст кадоме ки ба хориҷҳо сафар мекунад ва аз хориҷа вақте ки вориди тоҷикистони азиз вориди душанбе мегардӣ дил кушода мешавад хулас мо ифтихор мекунем зиндагӣ мекунем ва тараqqиёт бениҳоят бо шиддат рафта истодааст ин боиси ифтихори мо барои он ки пешравӣ зиёд аст мо низ ҳар яке мо дар навбати худ ҳаракат кунем ки доимо бо фарҳанг бошем маданияти болои худро нишон диҳем ва ягон нафар натавонад ки моро танқид кунад бале мо аз удаи ин кор баромада истодаем чӣ хеле ки ту стейк пухта истодаи имрӯз аз удаи ҳамаи кор меборанд ҷавонони ҳозира актёр модел ошпаз пешхизмат ҳамаш хачапуриро аз тавдон гирифтем тамошо кунед бинед чӣ гуна шумо аз удаи кори худ баромадед аз намудаш хуб аст маззашро мечашем баъд аз чанд сония акнун намуди зоҳирияш бад нест мо хуш мешавад ё инаш мегирем хуш имрӯзҳо аз нодира аз сулаймон мо чӣ гуна лоиҳаҳоро интизор шавем шояд ягон наворбардорӣ дар филмҳо шуда истодааст ки ба наздикӣ як филм дар шаҳри хуҷанд ба навор гирифтем ва онро ба анҷом расонидем ин филм барои фестивал аст танҳо фестивали худи режиссёр медонад вай ба мо ягон чиз ҳатто номи киноро намегӯяд фақат номи рабочий названияи филмро мегӯяд ва тамом номи кориашро мегӯяд хулас ҳамаш махфӣ лекин филм ба анҷом расид ва ба фикрам ба шабакаи интернет метавонем ворид мекунем онро тамошо карда мешавад шумо нақши киро бозӣ мекунед нақши асосӣ ман ва нодира
нақшаси яъне ки шумо нақши оиларо нақши оиларо осон буд бозӣ кардан барои ман ин якум бор дар филм нақш якум бор нақш боздидам барои ман беҳад душвор буд душвор набуд ҳам ин прирождённый талант дорад бовар кунед хонданам дар кор нест яъне ки истеъдоди хуб дорад душвор набуд вале аз удаш баромадӣ филми ғамангез аст филми ғамангез аст бале ғамангез аст дар бораи чӣ хеле ки ками пеш буд дар бораи падару модар муносибати онҳо яъне ки муносибатҳои оилавӣ муносибатҳои хештаборӣ дар он дида мешавад акнун фаҳмидам ки як шаб метавонад ҳаёти моро дегаргун кунад бачам ҳаргиз мағрур маша зеро барг замоне аз дарахт меафтад ки фикр мекунад тилло шудааст ливаракат мекунам ҳозир тамошобинони азизи мо стейки махсус аз моҳӣ ман доимо дар бисёр барномаҳоям мегӯям ин чизро умед баром мебандам ки меъдаам баъд аз хӯрдани ин чиз фаъолияташ қатъ намешавад сулаймон ман як чизро мегӯям дар он тарокумат метавонӣ ки ошпаз шавӣ ошпаз дигар лозим нест раҳмат чӣ хел эҳсоси нағз вақте ки ягон одам хӯрок пухтаатро бениҳоят соусаш чӣ хел соусаш оли аҳсан сулаймон бешубҳа имрӯз аз ӯҳдаи ошпазӣ баромад ва стейки моҳигии сулаймон баҳояш 10 аҳсан акнун ман худи ҳозир аз ҳамин қисматаш кунам фарқ надорад хуб хачапури махсуси мо бисёр ҳам шавқовар рости гап ки маззаш чӣ мебошад ҳамаш хуб ман наметавонам чӣ гӯям акум ту сарошпаз монем дар тарафхонатон ё нодираро илтимос аҳсан бениҳоятам болаззат
бо иштиҳо хӯрокое ки шумо имрӯз омода кардед аслан бибиниятам болаззат шудааст. Ман мехоҳам як бор дигар хӯрам, тоне ки ман як бор дигар мехӯрам. Шумо метавонед чӣ кор мекунед? Як функсияи махсус доред дар охир. Функсияи махсус дар охир хайру хушкунӣ бо тамошобинони мо. Марамат аввал Нодира оғоз мекунад, баъд ту давом медиҳӣ. Аввал духтаро пеш-пеш. Бале. мо бисёр умедворем ки таоми имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. тамошобинони гиромӣ, ҳар яки шумо дар хонатон агар ки гурусна мондед, аз ҳама рецепти оддӣ хачапури метавонед дар муддати 20 дақиқа тайёр кунед. 20 дақиқа. 20 дақиқа ва тамоми оилаи шумо сер мекунад аз як хачапури. Дарахатам. Калонтар кунед, ҳам ба ҳамсояам медиҳед. албатта агар ки мехоҳед ки болаззаттар бо иштиёттар гузарад, метавонед бо стейк аз моҳӣ. хулас тамошобинони гиромӣ, ташаккур барои диққататон ва ҳамеша сарбаланду хонобод бошед. Ман ташаккур мегӯям барои Нодира, барои Сулаймон, ман барои оилаи Сафаровҳо, барои чунин шахсони ҳунарманд, бо истеъдод, шахсони эҷодкор. ба ғайр аз оне ки шумо яке аз актёрҳо, моделҳои беҳтарини ҷумҳурӣ мебошед, боз имрӯз исбот кардед ки шумо дар ошхона ҳам хӯрокҳои воқеан ҳам болаззат мепазед. Дар ошхона ҳам истеъдоди махсус доред. имрӯз чун ҳар вақта мо намин муҳр, яъне печатро мезанем ва мегӯем ки хӯроки омода кардаи Нодира Сафарова ва Сулаймон Сафаров хӯроки бо иштиҳо бошед. номан аст як ман Муборис Усмонов, бо мо бошед, бо иштиҳо бошед. хайр.